Бахшида, бахтуду, шашумин солгарди, рюзи галаба, бар олмони фашисти, дармасе таслути мионай мумира камисе, баномия Наби Каримов, омезгоруни джавони фани тарих, сабурова сайхуна, зарикова, майсарава, бобоева, фарида, чорабини, тахти онвони, хичкас, вахичис, фарумиш нахуат шут, барпонамуда, дарон собикадоруни михнад, низумов насридин, намояндагон аз кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакен, шӯъбаи маориф ва комиссариати ҳарбӣ иштирок доштанд. Чорабинӣ бо иҷрои суруди миллӣ оғоз шуд. Директори муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3 Ҳамида Ҳабибова пас аз пазироии меҳмонон ба сухан баромад. Ҳазорҳо мардони шуҷоъ ва занони қавииродаи тоҷик низ ҷонисорӣ карданд. Илоҳо рӯҳашон шод бошад. Баҳри поси хотири онон дақиқаи хомӯш мейстем. Мудири шӯъбаи кор бо ҷавонони кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакен Ҷалолов Қобилҷон ба сухан баромада изҳор дошт, ки ҷанги мутҳишу хонумонсӯзи дуюми ҷаҳон ҳеҷ гоҳ аз хотирҳо сутурда нахоҳад шуд. Ёди гузаштагони диловар, қаҳрамонони ҷанг ҷовидонист. Чорабиниро хонандагони симфои панҷи муассиса бо пешкаш намудани саҳнаҳо аз рӯзгори гузашта, қироати шеърҳо, иҷрои рақсу суруд, гуфторҳо дар бораи қаҳрамонҳои иттиҳоди шӯравӣ аз шаҳри панҷакен чорабиниро ба як тантанаи иди ғалаба табдил доданд. Дар ҷараёни чорабинӣ меҳмонон бо ҳунари дастисохти хонандагон албомҳои хотиравии муассиса, ки дар осорхонаи шарафи ҷангу меҳнати ба номи Раҳмонқул Ризоеви муассиса маҳфуз аст шино шуданд. Ҳамчунин дар чорабинӣ наворе аз муҳорибаҳои ҷанг намоиш дода шуд. Дар чорабинӣ қиссаи воқеӣ аз тарҷумаи Ҳоли Муҳаммадӣ Мутаҳарров нақл гардид, ки хеле таъсирбахш буд. Андешаҳои худро нисбати ин қисса ва гузарондани ин чорабинӣ бо шукӯҳ, собиқадори меҳнат, дастбарбари фахрии муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3 Низомов Насриддин иброз дошт. Ин қиссае, ки ҳозир хондан, ин қиссаи воқеӣ аст. Инро ҳеҷ кас фикр карда набаровардааст. Ин қисса дар бораи модари ман, дар бораи бобои ман Муҳаммадӣ дар синни 20-солагӣ рафт ба ҷангу беному нишон шуд. Лекин як хушбахтӣ ҳам ҳаст, ки баъд аз марги модар бошад, аммо тавонистем, ки хабри он азро пайдо кунем. Умеду орзуи модарам ҳамин буд, ки сари қабри бародарашон равам, лекин ин умед расида натонистам. Мо ҳаракат кардем, ки охирон ормон, охирон ормони вопасини модарамонро ҷо биёрем ва як каменам бошад рӯи ҳам модарам, ҳам таваямро бардорем ва орум кунем. Саҳнаи ғалабаи Таня, қироати шеърҳо дар васфи диловариҳои ҷанговарон ва ватан, баёни тарҷумаи ҳоли шаҳидони ҷасур ва иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ аз шаҳри панҷакен аз тарафи хонандагон нишонгари он буданд, ки хонандагон дар рӯҳи ватандӯстӣ тарбия меёбанд. Чорабинии тантанавиро нозири шӯъбаи маориф Мирзоева Парвина ҷамъбаст намуда, барои ташкил кардани чунин иқдом ба маъмурияти муассиса изҳори сипос намуд. Гузориши Фиреза Одилзода талаб шуд Торшев аз муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 3.